Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Автоблогер. Бодрои азиз, агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаби ман +7 906 095 56 86 хади дар рақамҳои ватсаби мо роӣ кунед суратҳоша ё ки видеоша қадим маълумотҳои пурраш. Иншаалло ки дар муддати кӯтоҳ дар ҳамин 2-3 рӯз дар 4 YouTube канал ва Telegram реклама карда бо хости Аллоҳ фурӯхта медиҳем. Дастгирӣ кунед, дастгирии шумо пешравии мост. дӯстони азиз, якумин мошини фурӯшиямон Toyota RAV4 аст ки соли баромадаш 2012 сол мебошад. Мотор объём 2 литр, коробкаш бошад механикаи, сӯзишворияш дизелни қади ҳаракат мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Мотор, коробка, хадаҳои 100%, задни камера дорад, старт стоп ва 4 электропакет. Коробкаш механик гуфтем, 1 сола ҳуҷҷат дорад. яъне ки дӯстони азиз, мошин истеҳсоли Европа ҳастай. Мултирул дутарафа, старт стоп, монитор, задни камера, кожни салон, хулоса утилизатсия кардаги тайёр, тонировка то моҳи сентябри 27 числаша дорад. дар ягон камбудӣ хулоса дӯстони азиз надорад, фақат метавонед занг бизанед. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. Нархи мошина 105 000 сомониш мегӯяд, боз камтарак савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, кадоме ки харидори анеъ бошад дар рақамҳои рӯи экран охириш 0990 рақамҳои ватсапшон ва рақамҳои дастиш 20 хати охириш метавонед занг бизанед ва маълумоти айниқтарашон аз худашон пурсида шавед. ҳатман аз номи сомонаи мо салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо мошини Infiniti фурӯшӣ аст ки соли баромадаш 2000 сол. Мотор объём 3,5 литрай. Коробкаш автоматикаи, сӯзишворияш танҳо бензини қади ҳаракат мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. 4 баллони пачка дорад, 4 электропакет, документи 1 сола дорад, техпаспорт дорад. қарор дорад дар Федератсияи Россия, дар шаҳри Москва, яъне ки Одинцовская районда мебошад. нархи ҳамин мошина дӯстони азиз 750 000 рубли русиш мегӯяд. иваз карда мешавад ба ягон мошини дар Тоҷикистон будагӣ. дар рақамҳои рӯи экранда 0155 хади рақами ватсапаш 24 соат кор мекунад. метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо Mercedes E-класс мебошад. 2013 сол бо мотори 5 литрай. коробкаш автоматикаи, сӯзишворияш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотор, коробка, хадаҳои 100%, 4 баллони нав дорад, 4 электропакет. хулоса мошин бе ягон расход, бе ягон камбудӣ дар шаҳри Москва, дар Федератсияи Россия, дар тарафҳои Одинцовская район мебошад. хулоса дӯстони азиз, мошин номерои тоҷикӣ дорад ва қарор дорад дар Федератсияи Россия, дар тарафҳои Одинцовская район мебошад. нархи мошина 1 300 000 рубл мегӯяд. ина дӯстони азиз, даруни салонша бо диққат тамошо кунед ки беҳтарин мошин астай. кожни салон ҳолаташ беҳтарин. хулоса мошин бе ягон камбудӣ, гуфтагӣ ки задагӣ пусидагӣ умуман надорад. хоб дар рақамҳои рӯи экран дӯстони азиз, рақамҳои ватсапаш мондаги охириш 0155 хади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашонро аз худи соҳибашон пурсон шавед. Бардаро, ки пурсе соли гуд Opel Astra дар кор, сети блур дар кор, ана рестайлингаш дар кор, яъне enjoy дар кор,
ва бардаро коробкаи автомат пурсидед ки ана барои шумо бардарои ман ёфтем коробкаи автомат 7-8 моҳ ҳуҷҷат ҳам дорад солаш 2003 энҷой мотор 1616 ҳолаташ хушроак бе ягон камбудӣ бардаро як танировка намерасад тамом кондитсионерош ҳам кор мекардааст бардаро ягон камбудӣ надорад ихтисодан марҳамат кунед 66000 сомон боз муомилат дорад боз арзон карда мешудааст бардарҷонои ман салонаму зир тамошо мекунед марҳамат ҳолати салон бардаро салонҷош бад нест спортчоша бинед бардаро коробка автомат спорт режим ана пробегаш бардаро 180000 километр гаштагина тарқи дошт салоношо нигоҳ кунед чӣ хел аст кондитсионер зимний режим хуб боз чӣ дорад хеле чиз дорад бардарои ман хошамехамаша мультирул дорад ина бардаро кондитсионери гуфтем хунук хушрӯ кор мекунад бензини холӣ бошад ё газ дошта бошад бензини холӣ газ умуман задаги надидам мегӯям ки як даст гаштаги вагон фақат бензин кати гаштаги чӣ хел аст бардарои ман марҳамат кунед на фикратон ҳатман насед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шед боз на хел мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бо эҳтиром канали дӯст доштатон нафтаду бай теҷена бай аст бошича бардаро успех ундай саната бардаро марҳамат ана бардарои мо подписчикои ман аз худи кулоби бостон омадаги дидам бардарои ман мегӯянд ки акаҷон кулоб омадагитон ба ман дидагӣ будам шумо ин ин мошина дидагӣ дида ка ҳамин мошина фурӯхтанишам ҳатман мерам ака худатон реклама мекунед гуфтагидон ина омадам гуфтам гап нест акаҷон зинда боши 135000 сомон ба ҳамин мошина харидагӣ дидам бардарои ман намедонам ки чанд моҳ пешда 5-6 моҳи дигар ҳуҷҷат доштааст бардаро значит аз ин бармеояд ки мошин 5-6 моҳ пеш харидагиам хуб ҳолаташ хушроак аст бардарҷоно саб сафедак нигоҳ кунед номерошам падарка нархи аку бардаро ҳозир худатон медонед чанд пуштаги аст акаҷон ха 115 монем 120 монем мерад сан ака негуфтам хеле нархо намерад барои бардаро розӣ кардем срочни 105000 сомон ба ин 105 нархи беҳтарин дин айта сиёша мондем 107000 сомон фурӯхтам бардаро продано кардем ба фикрам ёнде 107 монем намедонам чанд фурӯхтам ана саб сафеда ки хушроак аст бардаро барои шумо 105000 сомон меонем 50% танировка дорад бардарои ман 5-6 моҳ танировка ҳуҷҷат дорад номерош хушроак падарка 0505 бардаро ина белтача меонем озерта салон ҳозир мебинем бардарои ман марҳамат ҳолати салон салонош хушрӯ салони светли баллонош дар ҳолати хуб баллонои мишлен доштааст бардаро дидед баллонои мишлен доштааст кондитсионерчош яхни ҳолати салонош тарпедачош бинед бардаро хушроак аст пробегаш 131000 мил гаштагидааст марҳамат бардаро тоза хушрӯ аст варианти беҳтарин старсе 15 гирҷа чӣ хел аст бардаро ҳаст чардором чӣ хел аст бардарҷоно марҳамат срочни фурӯхта нашад бай аст бардар лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шуд бо эҳтиром канали дӯст доштатон ҳафта дубай бардарҷонои ман марҳамат тамошо кунед мошинчае ки бисёр ҳамин рӯзо мепурсед Lexus ES 300 гибрид каре бардаро бо варианти кареаш аст ҳолати беҳтарин мотор дунима бардарҷонои ман ана ҳуҷҷатош чӣ хел буда ки 6 моҳ ҳуҷҷат доштааст 6 моҳ пеш мошина аз корея овардаги будам нол зада ҳама мордош заводской аз худаш аст бардаро инаҷа заводской пленкошон бардош аст една заводской пленкошон дискои гибрид нахел мебиёд баллонош дар ҳолати хуб кузуфошам тозаак ҳолаташ бай аст бардаро марҳамат кунед насрочни фурӯхта мешавад салон ҳозир мебинем бардарои ман салонаш хел аст кожни салон ахош бо наворотоша нигоҳ кунед задния баги сиденияшаш мултимедия доштааст шторкошам аст бардаро наворотош хушроак аст нархи бардаро 200000 сомон фрестодагидам барои шумо нарха нигоҳ кунед чанд барозӣ кардем срочни бардарҷонои ман 180000 бесавдо фрестодам винколи каре инҷа мешавад пробегаша ҳозир мебинем бардарои ман пробегаш 216000 километр шудаги аст мебелни рул мултирул бардаро ошибка надорад кондитсионерош беҳтарин аст хушрӯ кор мекунад абаргаи сидени вентилятсия сидени тарпедоша бинед салоношам хушроак аст марҳамат кунед срочни бардаро гибрид расход 5-6 литре кунемиш чӣ хел аст бардарои ман марҳамат кунед варианти беҳтарин фикратон насед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед авто дубай тж апаҷоно хоҳарҷоно 55000 сомон барои шумо Toyota Belta ёфтагиам марҳамат кунед срочни фурӯхта нашад камкамаки кор дорад албатта идеалӣ нест ҳозир короша ман ба шумо нишон медиҳам ба хайр аст ки ягон 3000 сомон аз худ дошта бошад капотча нигоҳ кунед бардаро лакаш сӯхтаги аст дидед бардаро малярни камкам ҳар куҷош кор дорад мотораш 1.1 се цилиндра бардаро Belta японка перекидка бардарҷоно солаш 2006 бардарҷонои ман то охири сола ҳуҷҷат доштааст бардаро марҳамат кунед дискачош шояд баллонош нав дастан малярни камкам кор мекунед бардаро мошинча баъд хушроак мешавад марҳамат салонро тамошо мекунем нигоҳ кунед бардарҷон ҳолати салон
салони ёфтем бардаро салмош хушроак аст 2006 ойна электропакет бардаро кондитсионераш неки меган кор намекунад салончош чӣ хел аст бардаро марҳамат кунед ҳолат дорад моторашро гуфтем ана нархшам гуфтем охири нарх гуфтем биёед боз аз наздик тамошо кунед мумкин ягон майда боз муомила ҳам шавад бардарҷонои ман یکی ماشینچکی کم‌رسخودک است بسیار کم‌رسخودک بارده و 3 سیلندر موتور یک است ممکن است 5 لیتر رسخود داشته باشد بسیار میپرسید برادرها اپاجانو با یک دخترک ها مثال میپرسن 50000 سوم با چقدر ماشینچه بگیریم این ماشینچه هم بد نیست که کم کم کار داره کارش میکنید بعد فکرتون نرسید لایک فراموش نکنید به کانال ما ابونه شید باز ماشین ارزان دسترس میتونید از کانال ما پیدا کنید با احترام کانال دوست داشتتون افتادو بای تیجی برادرجانای من السلام علیکم مرحمت موافقی طلب بازیت دیگر Lexus RX 350 سال 2015 است حالت بهترین کتی نرخ نگاه کنید چند فرستادم 233000 سوم میگم برادر باز معامله داشته است البته که باز ارزان کرده میشه برادر حالتش بسیار خوشرو است که تنیروفکا وجاتش تا آخری سال برادر صفحه تریو کمپانی زدگی نداشته است من نو زده میگم ماشین برادر من 255000 سوم خودشون خریدگی بدم همین 233000 سوم روزی کرده برادر دیسکاش بالونش در حالت خوب است باز البته خوشرو معامله دارد خوشرو ارزان کرده میشه برادر برای بیاید از نزدیک تماشا کنید سودا کنید مخول کنید گیرید برادر салон ҳозир мебинем диска балонҳош дар ҳолати хуб ҳолати салон ҷигари аст бисёр салони хушрӯ бардарои ишғол киштаги не кожур кудаш кожушам ҷигари аст ана бесключевой доступ датчик слепихзон сидени лифт панел сидени дорад 2015 бардаро винколи занед бинеда бор кондитсионерош ҳамондагӣ бардаро ба хушрӯ кор карда ҳисоб аст камбудиш якта лабовояш трешини доштааст бардаро лабовош бинед трешини дорад 4 веди аст абагрев сидени вентилятсия сидени дорад тарпедоша бинед салончош хушрӯак аст 139000 мил пробег доштааст бардаро марҳамат кунед не 133000 боз муомилат дорад аз номи канали мо биёед гап занед чӣ хел аст бардарои ман марҳамат фикртон ҳатман насед лайки фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайда кунед бо эҳтиром канали дӯст доштатон ҳафта дубай теҷен бай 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 ана бай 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 бародарҷонои ман ассалому алайкум дӯстдорони мерседес бенз тамошо кунед ата дигар сечка кузуфи 203 нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯак аст сиё полировка ҳам кор надорад блески мошина бинед чӣ хел хушрӯак аст номерош ҳам хушрӯ даст бад мотор 1.8 бардаро коробка автомат комплектация элеганс бардаро нарха 55000 сом охири нарх фаристода гирдам барои шумо бародарҷонон розӣ кардем 49000 сом ба нархи беҳтарин ҳуҷҷат надоштааст ки бардаро утилизатсия дорад хайрдоро бошад марҳамат солаш 2003 сол даст бардаро нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯак ани фарчош бардаро фарои линз аст фарош бисёр фарои хушрӯак аст хуб балонош ҳам бад нест бо ду терига багажо балони на панал дорам бардарои ман балонои хушрӯ дорам балоношам мегӯям падарка ахи боша нигоҳ кунед бардарои марҳамат ҳолаташ хушрӯак аст ки ягон камбудӣ надоштааст салон ҳозир мебинед ҳолати салон 4 ойна электро салони сиё салонош хушрӯ мебелни салон бардаро дидед элеганс коробка автомат сидени лифт бардаро сидени лифт мешавад пробегаш мешуда боша ина дида ё не пробегаш қин аст медибена инҷо нишон мечад ана дидед чуш пробег нишон пробегаш бардаро хай мумкин ягон 200-250 та гаштаги бошад натонистем дида монитори андроид бардарҷонои ман задни камерошам ҳаст хуб боз чӣ дорад бардаро телефончоша бинед бардаро ина телефон накош хаш заряд медаст бана бестароадной зарядка бошасти бар خلاص حالتی مشتاق خودتون نبینید چقدر از 49000 سوم ارزنده است یا نه چقدر از بردار من واریانت بهترین نرخ بهترین بردار شانس از دست ندید سروچ بردار 49000 سوم نخرید به یگان کمبودی نمیگه اگه حجت میگذارید تام لایک فراموش نکنید و کانال ما ابونه شید تشکر زیاد بردار من مرحمت تماشا کنید نه کیمو подписчикимо Opel Zafira B овардагиам бардарои ман соли 2007 сол аст мотор 2.2 бардарҷоно коробка автомат хуб утилизатсия доштааст ҳуҷҷатош ягон чанд рӯзи дигар мондаги фикрам камтар мондаги номерош кати метавонам фаристодам 10 будаст номерош бардаро срочна нархаш 59000 сомон боз бардарои ман бисёр не ягон майда мумкин муомила шавад барое ки 65000 сомон фаристодагидам нигоҳ кунед бардаро мошин акнун идеални ҳолати хе таъриф мекардаги мошин несту ина балонаш дар ҳолати хуб аст 4 та калпак задан накора аз болош балонша наздик омадам гуфтам чӣ хел бошад ки балонош ягон 60-70% мегардад ина
عقبش باردار سه سیزون کب دست درش نگاه کنید باردار این درش خراشتگی است توپن شکستگی است باردار خیلی از باردارجون ما حرکت کردن خیلی نشان دادن اون در کار است انا بینتی چی راست خود را چیکار کردن نکنه دو تا استاپش علیش میکنه حالتی سالن 4 oyna elektro paket دست باردار دو تا 4 تا oyna elektro салон ببینیم پیششه خیلی گفتن коробка автомат باردار مولتی руль пробегаш 296000 км حالتی салонش باردار салонش коробка автомат албатта наша зимний режим اینطور شده обогрев сидений بعد спорт режим доштаст но гуфта намонем باردار лобовяш трешин дорад лобовяш ҳам алиш мекунед خیلی از باردارو مرحمت باز کمتر معامله دارد فکرتون نکنید لایک فراموش نکنید به کانال ما ابونه شید باز ماشین ارزان دسترس میتونید از کانال ما پیدا کنید فروش چی دست کی ربات میگن کنید لینز بده باردارو کی پرسه ساده بود مرحمت تا دیگه تویوتا کامری 2 комплектация XL توزا оригинал XL است باردارو мотор 2.5 حالتش خوشراه است سرچنی فروخته میشه باردارو ماشین در شهر دوشنبه است خریدارا میتونید بیاید از نزدیک رو تماشا کنید 125000 سوم استفاده کردن دیسکوش بالونش نشه در حالتی خوب است سالش 2010 باردارو نرخش برای شما 119000 سوم مونده باز ارزان میشه بیاید از نامی کانال ما گپ زنید ارزان کنید سودا کنید گیرید باردارو حالتش خوشراه کلوفش توزا یگونجاش کار ندارد مرحمت باردارو نقیب چوشه ببینید استاپش ریستایلینگ است بعد باردارو 2010 ریستایلینگ است мотори 2.5 мотори 2.5 باردارو بسیار خدایی است نظر به 3.5 2.5 بسیار خرده شدن کوژنی سالن مبلنی سالن کوژوش ببینید باردارو کوژوش یگان کسوکوش علی شدگی نبوده است همه جوش میگن رادنوی заводской از خودش است نگاه کنید обогрев сидений هم دارد стар стоп کوژنی رول مولتی رول اوزی از پیش میبینید باردارو واگن یک دست کشتگی بوده است خیلی فرستادم سیدنی لیفت باردارو هر دو طرف سیدنیش لیفت است یک طرف نه باز چی دارد نه کوژنی рул гуфте мулти рул пробегаш 106000 мил гаштагӣ будааст пробегаш кам аст ки беҳад кам монитор акустикаи JBL кати 12 климат контрол не обогрев сидениш дута сидени пешаш бардаро гарм мекунад XL бардаро комплектация зур дорад барои ҳамин бардаро XL қимат мешавад назар ба SKL хайрдоро бошед марҳамат срочни успех кунед фикратон насед лайк марҳамат бардаро мувофиқи талаб Kia Optima гибрид соли 2014 аст нарх 93000 сомон срочно бардаро мотор 2.4 расходаш бошад 5-6 литр экономичнина бай кадар реклама кунед салон хайрдоро марҳамат кунед 93000 срочно боз аз он мо гап занед ягон майдаки дигар арзон мешавад нигоҳ кунед дискои гибрид нахел мешавад балонаш дар ҳолати хуб без плечиҳои досту панорама доштааст кузовош тоза аст ягонҷош кор надорад бошанд EX комплектацияш мошинча хушроак сафед трёх компонент мошин мойка надорад ки нархи беҳтарин мондем як та аз ин 95 мондагӣ будем 100 мондагӣ будем аз кам фурӯхтан 95000 шайна кожи салон салони сиё бардаро кожош бинед задни обогревон дорад без плечиҳои доступ сидени лифт панел сидени акустикаш Infinity америкас мошин винкод занед бинед 2014 модел 03 ана чӣ дорад дигар бо кожни рул мулти рул стар стоп бардаро викалит чӣ мебарам обогрев сидени вентиляция сидени торпедо шабинед хушроак аст навороташон хушроак заводид мекунед бо заводид мошинча пробега чанд 173000 мил пробег доштаст бардаро 173000 ошибка не ошибка надорад чӣ хел аст бардарҷонои ман экономични кам расходак мошинчаи хушроак аст чӣ хел аст бардарҷонои ман марҳамат кунед ба дӯстон равон кунед барои духтарако ва пашкоам варианти беҳтарин аст фикратон насед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо ҳатман пайдо кунед бо эҳтиром канали дӯст доштатон авто дубай тж бай аст ана бай бардарҷонои ман тамошо кунед мерседес бенз е класс бардарҷонои ман 211 кузов нархи бошад бардарои ман 95000 сомон истеҳсодаидан срочна 89000 сомон аз хайрдоро срочна бардаро нархи беҳтарин аст мотор 3.5 тонировка ҳуҷҷатош солона американка AMG пакет бардаро салон ҳозир мебинем дискош разна широки балонош дар ҳолати хуб кузовош тоза аст ҳолаташ бардарои ман беҳтарин ҳолат ба 89000 боз албатта арзон метавонед биёед гап занед муомила дорад арзон харида мешавад бардарои ман мебели салон авангард аст авангард салони сиё кожни салон кожаош дар ҳолати бисёр хуб аст чӣ дорад бо коробка автомат мебинед бардаро 2000 чанд аст 88 2002
خب چی دارد دیگه با سیدنی لیفت با من سیدنی باردارو اکوستیکاش خارمان کردم پرابک 224,000 کیلومتر باردارای من کوینی رو مولتی رو سلام چاش خوشبخت است نهوبتی سلامش نگاه کنید باردار جان ابا سیدنی زون کلیمات کنترل مانیتور همه چی دارد خیلی اصلا باردارای من مرحمت می‌نست روچ نه نرخ بهترین است بای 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 است باردار جان فکرتون نسید لایک فراموش نکنید با کانال ما ابونه شید باز ماشین ارزان دسترس میتونید از کانال ما پیدا کنید باردارجونای من دوست دارونی مرسدس بنز با دقت تماشا کنید باردارا این 212 عادی نیست برای همین نرخ نگاه کنید 170,000 سوم نرخ مونده استادن بهوده نینکی این ماشین باردارای من یاپونکا янаси است باردارا نو زده رد نوی کراسکا بغیر از دو تا بامپرش فرستادم انا лицевой счеташ аукционный листаш به باردار جان оценкаш 4.5 دست باردارای ما خودتون بدون 4.5 ماکسیمالی توزا خوشبخت نگاه انا اسمو جامداج رادنوی краска اوندگس خودشون دو تا بامپرش میگن کم کم چی داشت سراپینچا داشت краска کرده میگن موتور میدونید 5.5 است باردارو پولنی فول کامپلکتاسیا حالتش به حد خوشبخت است برای همین باردارای ماشین برای همین لوبیتیلا هستن که برای که هستن با این موبایل لوبیتیل که مثلا نرخ نگاه نمیکنم من ماشین توزاگیش نگاه میکنم با همون باردارا است خلاص ماشینشم نگاه چقدر باشه کنی کرامیکی کداگی بیام پلیروفات کرامیکا زدن اینفرسونا نگاه کنید چقدر ماشین قد و قامتش نگاه کنید ماشین عقبش باگاجش باردارو خب نخه بکنوکوک شده محکمش داد با نشون که توزاگیش ببینید خودش بوی ماشین خودش باردارو زبخش خودش معلوم است توزا بگیسن янаси ببینید باردارو یاپونکوش янаси میشه 22 سوپ قوت سالن توزاگیش ببینید کجاش ببینید چقدر نپانا بالونشون نپانا پاچکا بلاست شторкачошам باردارو بسیار خوشراکت شторка دارد задняя багрев сидени ҳам дорад мана датчик пихзон сидени лифт памят сидени акустикаш харман кардон финкоди янаси хуб пробегаш медонед чанд аст бардаро радной пробегаш 90 чанд буда меша бале 96,000 километр радной пробег даст бардарои ман радной салом кожоша бинед бешихи бардар беҳад тозак аст як телевизор 211 шамонем ваям янаси буд ваям насасемиш беҳад хушбуд бардаро як сиё я барози мондагам ор бинед ваям 96,000 километр пробег тестарсо ба багрел сидени манито дора наварачош шурах аст паталокои сиёхи аз хер доро бардаро ягон дона ашибка надорад خیلی از باردارجانای من مرحمت فکرتون حتما نوشتید لایک فراموش نکنید با کانال ما ابونه شید باز ماشین ارزان دسترس میتونید از کانال ما پیدا کنید با احترام کانال دوست داشتتون افتا دوبای تجینا بای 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 از ماشین چه باردارو خیلی از با شما مخصوص شد یا نه فکرتون حتما در زیر نوار نویسید باردارای من تماشا کنید بازی‌های دیگر الکترومبیل لیپ موتورز نام دارد باردارو срочный фрухта мешудаст бардаро соли 2022 сол ана 7-8 моҳ дига танировка дорад ҳуҷҷатош камтар мондагӣ утилизатсия ҳам дорад бардарҷонои ман нарха 180,000 сом истефода барои шумо срочно бардаро розӣ кардем нарха нигоҳ кунед бардарҷонои ман срочно бардарҷоно 169,000 сом бад марҳамат бардаро ҳолати мошинча беҳтарин аст бе ягон камбудӣ бардаро ана 40,000 километр пробегаш будааст бардаро запас худаш 510 километр خریدار باشید مرحمت کامرای 360 گرادوس هم دارد بالونچو شبینید بالونش باردارو نرمال است که نه 40,000 گشتگی است لیپ موتورز 13 از خریدارو دراش بیز رام کاست 169,000 یک وقتا 169,000 با بیوایدی دو میگرفت نه دیگه کنید که باردارو زمین یو نرخشون باردار جون 220-230,000 نهوبتی سالونش خوشبخت است بالاش کلی پانوراما دارد کجاش در حالت خوب است باردارو видите кожаош дар ҳолати хуб исключивой доступ сидени лифт бардарҷонои ман кожнирун монтирун монитор самочи хушбахт марҳамат кунед бардарҷонои ман пробегиша гап задем 41,000 дастна варианти беҳтарин нархи беҳтарин не ки охири нарх фирестадам боз биёд худатон аз наздик тамошо кунед суҳбат кунед бардаро бефикр чашоме чӣ хушбахт аст бай аст хеле ҳастам бардарҷонои ман марҳамат фикротон ҳатман несед лайки фаромӯш накунед ба канали мо ابونه شید باز ماشین ارزان دسترس میتونید از کانال ما پیدا کنید با احترام کانال دوست داشتتون افتادو بای بای است کمری 99,000 сомон کمری اسکا باردارو 4 تا балонуш пачка باردارو пачка балона 4 تا балон утилизация дора танировка дора باردارو ана ҳуҷҷат дора солуна мотор 2.5 باردارو кондитсионер як кор мекуна ина тамошо мекунем бародаро ҳолатош ҳозир пеш архив ҳамаша бинед шумо фақат баҳотием бародаро
Ну, балонакош дест нихуя бародаро. Реально пачка. Ина ҳолатои ахибаш SE бародаро комплектатсияш. Ана ина и ҳолати параш. Яна бор мебинем шумо пеш ахибша ҳам моша. Мошинчара ма ҳозир ҳайқат омадам бад нест. Хадавошам тинҷа бародаро. Ина салонш. Чӣ холако партофтаги? Нормальная бародаро. Чӣ мефура бо дигар на бародаро? 4 та электропакет. Винкод неки бародаро намебура мега соҳиби мошин пешаки бародаро. Ин чизе ҳаст дангалига бародаро. Винкод мега намебура. Сиденё лифт бародаро. Я тарафа мультирул 170,000 пробег нишон одеста. Ана кондиционер неоз гирон мекунем да пештон. Android зада гай задни камера дора. Кубину. Задни камера ам дошта бародаро. Кондиционер кор кисай хнкака чотка ина бародаро. Мошин газ евра 4 дора. Ана нормальная бародаро. На нархи мошина чӣ фикр доред шумо шуди нархи мошин? Бародаро, биен мошина айпеши бинен, ягон гап чап нест. Биен бародаро мошина бинен, ягон расход надест ҳама бародаро. Нархи мошин 99,000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби мошин дар поини видео ҳастанд. Лайк, подписатсия, алоқа айхоти набура. Нафари нав дар канал обуна мешавем. Хеле мошина арзон дар канал тунед нишон бе. Kia K5 бародаро та мошинчаи масл омадаги бародаро. Моторш 2 турбина. Мотори GDI бо плюс турбина бародаро. Ай моторо ред бародаро. Мошин карайка. Я бор тамошо мекунем ҳолатҳои пешахибш ҳам мебинем бародаро. 4 та балонш пачка, дискаҳои заводскои худш бародаро. Болош сӯкадаги, бакаҳои сӯкадаги. Ана бародарои азиз. Нархшам нархи дастаст бародаро мошинча чотки бадай. На. Ҳолатҳои ахибш GDI T турбина мотор 4 гулштила меша бародаро. Я ҳодисае бо экономичния бародаро. Доштам хеле кия гукас бародаро мебелош абрин абагрефои ахибш ҳастай, эва корикош ҳастай хеле қолабдораки зурай. Ина ҳолатҳои салони ахибш панорама дтага бародаро. Дарои пеш безключой доступ дора. 4 та электропакет мебелош бакаҳо ҷамъ меша памми сидению лифт бародаро. Ё бисмилло ду тарафа мультирул 211,000 мошин пробег дора. Android задаги ака климат контрол, абагрев, абдув дора, коробка автомат. Не чия бародаро. Не бо хеле дополнитель USB мезани братан. Худаш мака мондаги бидай. Ё заводчика дар ҷами USB дора, бо дар инҷам бародаро ҷои USB дора. Перекрутил та подстаканник баракош, кондиционерш як кор кайсай. Корейско бисёрш бародаро. Бояд ҳамаш дошта бошад корейско. Видеорегистратор дора бародаро. Акустикаш дименсионал бародаро. Памяти неча гуфтма. Холоса бародаро мошин мега я ҳодисаи бад мерава, гандаи бад мерава. Соҳиби мошин. Чумо да махуб боша бародаро рақамҳои соҳиби дар поини видео ҳастай ҳо. Описание дар нависондагим. Бародаро ки Kia K5 дӯст медорем бародаро азиз соли 2012 мотори турбина гуфтум. Нархи мошин бародарҷоноб. Нархи мошина ака мега 95,000 сомон бо арзон мекунем. Kia K5 2012 сол любителош як лайк азанед алоқа бурем бародаро. Мошин дошта бошем мо дар хизматем. Любителои Hyundai Elantra бародаро як та мошинча пеши магазин омадаги соли 2017 моторои ҳам тарифи як Dons як бародаро. Dons мега Dons десак Dons гуфтам мардум муктаж дага 4 та балонш пачка дискаҳои заводскои хич бародаро чихе базе бая я параки моторш гирора як соат коргеса хошдуракай балонакошам нормал дар пеш без ключой дост дора. Ҳолатҳои пеш ахиб шаҳ бор мебинем паравош кор надорам бампер пеш як раска мега бародаро. Тамом лимитед шилдинг дошта не лимитед не сабаф кунам бародаро. Подсветка задага полный подсветка радуга задага 64 цвета на кожуш бародаро. Нормальная боло алькантара бародаро каждага. Мошин бародаро 5 моҳ мега такси гаштага мардума буген ки мақсадам будонанд. Подстаканник дошта ахиб шам 5 моҳ такси гаштага 90,000 пробег буд мега 163,000 дага. Датчик слипой зон дора бародаро 4 та электропакет. На кнопка датчик слипой зонуш 0916 бародаро. Да техпаспорт 17 вико чамо метонед занем бинед сиденё лифт бародаро. Ду тарафа ё бисмилло. Любителои Elantra бародаро на светоша бинед алишта. Чӣ свети хоҳед ба телефон мекунед бародаро. Зарчит старт-стопай климат контрол дора. Режим спорт ҳама чиз дора 163,000 пробег май чизи хича бародаро. Мошинчакҳои удобни зура абагреф се режима дора бародаро. Мультирул дора. Бародарои ки апо хоҳарои ки ҳам хеле мошинчаро дӯст медорем ку мошинакои необичния бародаро. маҳрамат не варианти зура барои шумо. Хулоса ки тозааки фасонакай бо шумо бародаро метонем биен мошина хатон алпеши бинем ба ваҳотен ба хайр бертен. Зинда бошен 89,000 сомон мега соҳибиш бародаро бо савдо меша бародаро конкретна рақамҳои соҳибиш дар пеши мошина на дар поини видео ҳастай алоқа бурен шуморо мошини фурӯши дошта тунем душанбе дар хизмат шумо мошинатон овардан гирен рақамҳои мошин падарка 0505 ZK бародаро. Hyundai Sonata бародаро маҳрамат
ана бардарои мо подписчикои мо аз худи клуби Бостон омадагӣ диям. бардарои мо мегӯянд ки акаҷон клуб омадагитон ба ман дидагӣ будам шумо ина ин мошина дидагӣ деда ка ҳамин мошина фурӯхтанишам ҳатман мерам ака худатон реклама мекунед гуфтагидон ина омадам гуфтам гап нест акаҷон зинда бошӣ 135,000 сомон ба ҳамин мошина харидагӣ диям. бардарои ман намедонам ки чанд моҳ пешда 5-6 моҳи дигар ҳуҷҷат доштааст бардаро, значит аз ин бармеояд ки мошин 5-6 моҳ пеш харидагиам. хуб ҳолаташ хушрак аст бардарҷоно, саб сафедак нигоҳ кунед, номерошам падарка нарха ку бардаро ҳозир худатон медонед чанд пуштегаст акаҷон ха 115 монем 120 монем мерад сан ака негуфтам хеле нархо намерад. барои ин бардаро розӣ кардем срочни 105,000 сомон ина 105 нархи беҳтарин дина ita сиёша мондем 107,000 сомон фурӯхтам бардар проданам кардем ба фикрам ёне 107 монем намедонам чанд фурӯхтам ана саб сафеда ки хушрак аст бардаро барои шумо 105,000 сомон меонам 50% танировка дорад бардарои ман 5-6 моҳ танировка ҳуҷҷат дорад. номерош хушрак падарка 0505 бардаро ина белтачам меонем аз якта салон ҳозир мебинем бардарои ман марҳамат ҳолати салон салонош хушрӯ салони светли балумош дар ҳолати хуб балумои мишлен доштааст бардаро бидед балумои мишлен доштааст кондитсионерчош яхни ҳолати салонош тарпедачош бинед бардаро хушрак аст пробегаш 131,000 мил гаштагидааст. марҳамат бардаро тоза хушрӯ аст варианти беҳтарин старсе понзадагига чӣ хел аст бардаро ҳаст бардаро чӣ хел аст бардарҷоно марҳамат срочни фурӯхтан шадна бай аст бардар лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шуд бо эҳтиром канали дӯст доштатон ҳафтаду бай 108,000 сомон мерседес бенз сечка срочни бардарои ман ҳаст хер доро солаш 2000 даст бардаро солаш 2000 мотор 1.8 коробка инаки механикати як думо танировка ҳуҷҷат дорад сет металли комплектатсия элеганс хайрдоро бошад марҳамат нархи беҳтарин 75,000 футесодагидон гуфтем не 75 қимат 68,000 сомон розӣ кардем боз муомилат дорад боз арзон кардан мешавад бардаро хайрдоро бошад марҳамат срочни фурӯхтан шад успед кунед нигоҳ кунед чӣ мошинча хушрак аст салонро мебинем марҳамат бардарои ман ҳолати салон мебелни салон кожни салон бардаро чороина электро мешад ана кондитсионерчош ях бардарҷоно кондитсионерош ях хуб чӣ дорад дигар бо ин мошинчаи мо телефонча хушрӯ доштааст ин экран кати бардарон чӣ када мебироварди чӣ экран дора айна экранаш хеле меброя бардаро дидед ҳамаш қобилияти хушрӯ кор мекунад сабоқёш хушрак аст хуб пробегаш хеле важни ҳам нест барои ки сечко нормали уже гаштагиан 438,000 километр гаштагӣ неки мошинча хушрак аст чӣ хеле ки мебинед инҷа кнопка чашнаист кондитсионераш кор карда истодааст ҳуҷҷатошам гуфтем чӣ қадар аст. марҳамат бардарои ман срочни фурӯхтан шад успед кунед фикротон расед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бо эҳтиром канали дӯст доштатон ҳафтаду бай теҷено бай аст бошед. бардарҷонои ман марҳамат тамошо кунед мошинчае ки бисёр ҳамин рӯзо мепурсед Lexus ES 300 гибрид каре бардаро бо варианти кареяш аст ҳолати беҳтарин мотор 2.5 бардарҷонои ман ана ҳуҷҷатош чӣ буда кина 6 моҳ ҳуҷҷат дошта 6 моҳ пеш мошина аз Корея овардагӣ будам нол зада ҳама мордош заводской аз худаш аст бардаро инаҷа заводской пленкошон бардош аст видед на заводской пленкошон дискои гибрид нахел мебиёд балмош дар ҳолати хуб кузуфошам тозаак ҳолаташ бай аст бардаро марҳамат кунед насрочни фурӯхтан шад салон ҳозир мебинем бардарои ман салонаиш хел аст кожни салон аст хош бо наворотоша нигоҳ кунед задния баги сиденияш мултимедия доштааст шторкошам аст бардаро наворотош хушрак аст нархи бардаро 200,000 сомон фурӯхтан барои шумо нарха нигоҳ кунед чанд бар розӣ кардем срочни бардарҷонои ман 180,000 бесавдо фурӯхтан винколи каре инҷа мешавад пробегаша ҳозир мебинем бардарои ман пробегаш 216,000 километр шудагиаст мебелни рул мултирул бардаро ошибка надорад кондитсионерош беҳтарин аст хушрӯ кор мекунад абагрев сидени вентилятсия сидени тарпедоша салоношам хушрак аст марҳамат кунед срочни бардаро гибрид расход 5-6 литре канамишин чӣ хел аст бардарои ман марҳамат кунед варианти беҳтарин фикротон расед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед авто дубай теҷе бародарҷонои ман ассалому алайкум марҳамат мувофиқи талаб бозиятаи дигар Lexus RX 350 соли 2015 ҳолати беҳтарин кати нарха нигоҳ кунед чанд фурӯхтам
233,000 сом мегӯям бародаро. Боз муомила доштааст, албатта ки боз арзон карда мешавад бародаро. ҳолаташ бисёр хушрак аст ки танировка ҳуҷҷатош то охири сол бародаро. Сафед тирёк компонент задагӣ надоштааст, умуман нов зада мегӯям мошина бародарои ман 255,000 сомба худашон харидагӣ будиам. ҳамин 233,000 сомба розӣ кардем бародаро. дискош балумош дар ҳолати хуб аст. Боз албатта хушру муомила дорад, хушру арзон карда мешавад бародаро. барои ҳамин биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, махлук кунед, гиред бародаро. салон ҳозир мебинем. диска балумош дар ҳолати хуб, ҳолати салон ҷигари аст, бисёр салони хушру бародарои ман. Чихолкиштаги не кожур, тудаш кожушам ҷигари аст. Ана бесключовой доступ, датчик слипихзон, сидени лифт, панел сидени дорад. 2015 бародаро. Винколи занед бинедабор. Кондитсионеро шамондагӣ бародаро ман хушру кор карда ҳисобаст. Камбудиш якта лабовояш трешини доштааст бародаро. Лабовояш бинед трешини дорад. 4 веди аст. Абагрев сидени, вентилятсия сидени дорад. Тарпедоша бинед салончош хушрак аст. 139,000 мил пробег доштааст бародаро. марҳамат кунед. не 133,000 боз муомилат дорад. аз номи канали мо биёед гап занед. хеле аст бародарои ман, марҳамат. фикротон ҳатман насед, лайки фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай ТЖ. бай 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 бай. марҳамат бародаро. мувофиқи талаб Kia Optima гибрид соли 2014 даст, нарх 93,000 сомон. срочно бародаро. мотор 2.4, расходаш бошад 5-6 литр, экономичнина. бай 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 бай. када реклама кунед салом. харидорон марҳамат кунед. 93,000 срочно боз аз номи мо гап занед, ягон майдаки дигар арзон мешавад. нигоҳ кунед, дискои гибрид нахел мешавад, балумош дар ҳолати хуб, бесключовой доступ, панорама доштааст. кузовош тоза аст, ягон ҷош кор надорад. бошам нигоҳ кунед, EX комплектатсияш. бошинча хушрак, сафед тирёк компонент, мошин мойка надорад, ки нархи беҳтарин мондем. якта аз ин 95 мондагӣ будем, 100 мондагӣ будем. аз кам сӯхта 95,000 шайна. кожи салон, салони сиё бародаро, кожоша бинед, задния обогревон дорад. бесключовой доступ, сидени лифт, панел сидени, акустикаш Infinity, Америкас боши, винкод занед бинед 2014 моҳи 93. ана чӣ дорад дигар бо? кожни рул, мультирул, старт стоп бардаро, викалит чӣ мебарам? обогрев сидени, вентиляция сидени, торпедоша бинед, хушрак аст. наворотошон хушрак, заводид мекунем бо. заводид чӣ мошинча? пробегаш чанд? 173,000 мил пробег доштааст бародаро. 173,000. ошибка не ошибка надорад. чӣ хел аст бардарҷонои ман? экономични кам расходак мошинчаи хушрак аст. чӣ хел аст бардарҷонои ман? марҳамат кунед, ба дӯстон равон кунед. барои духтаракҳо ва пашкоҳан варианти беҳтарин аст. фикротон насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо ҳатман пайдо кунед. бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Авто Дубай ТЖ. бай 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 аст. бародаро ки пурса истода гуд, марҳамат. дата дига Toyota Camry 2 комплектация XL, тоза оригинал XL аст бародаро. мотор 2.5, ҳолаташ хушрак аст, срочни фурӯхта мешавад бародаро. мошин дар шаҳри Душанбе аст. харидорон метавонед биёед аз наздик хушрӯ тамошо кунед. 125,000 сом истода гуда, дискош балумоша бинед, дар ҳолати хуб аст. солаш 2010 бародаро. нархша барои шумо 119,000 сом мондем, боз арзон мешавад. биёед аз номи канали мо гап занед, арзон кунед, савдо кунед, гиред бародаро. ҳолаташ хушрак, кузовош тоза, ягон ҷош кор надорад. марҳамат бародаро. нақибчоша бинед, стопоша рестайлинг аст. баъд бародаро 2010 рестайлинг аст. мотори 2.5, мотори 2.5 бародаро. бисёр хадаҳое аст. назар ба 3.5 2.5 бисёр хадаҳо ҳисобанд. кожни салон, мебелни салон, кожоша бинед бародаро. кожош ягон кусокош али шудагӣ набудааст. ҳама ҷош мегӯянд размери заводской аз худаш аст. нигоҳ кунед, обогрев сидени ҳам дорад, старт стоп, кожни рул, мультирул. ҳозир аз пеш мебинем бародаро. вагон як даст гаштагӣ будааст. хеле фарқ сидени лифт бародаро, ҳар ду тараф сидениҳош лифт аст, як тараф не. боз чӣ дорад? на кожни рул гуфтем, мультирул, пробегаш 106,000 мил гаштагӣ будааст. пробегаш кам аст, ки беҳад кам. монитор, акустикаи JBL кати, 12 климат контрол, не обогрев сидени, дута сидени пешаш бародаро гарм мекунад. XL бародаро комплектация зур доранд. барои ҳамин бародаро XL қимат мешавад назар ба SKL. хайрдоро бошед, марҳамат, срочни успех кунед. фикротон насед, лайка. бародарҷонои ман, марҳамат, тамошо кунед. мошинчае ки бисёр ҳамин рӯзо мепурсед. Lexus ES 300 гибрид каре бародаро, бо варианти кареаш аст. ҳолати беҳтарин, мотор 2.5 бародарҷонои ман. ана ҳуҷҷатҳо чӣ буда кина? 6 моҳ ҳуҷҷат дошта, 6 моҳ пеш мошина аз Корея овардагӣ будам. нол зада, ҳама мордош, заводской аз худаш аст бародаро. инҷа заводской плёнкошон бардош аст. видед, заводской плёнкошон. дискои гибрид нахел мебиёд. балмош дар ҳолати хуб, кузовошам тозаак,
Холаташ бай аст бардаро. Марҳамат кунед, насрочни фруктанаша. Салон ҳозир мебинем бардарои ман. Салон айсхел аст. Кожни салон аст, хош бо наворотоша нигоҳ кунед. Задния баги, сидени асташ, мултимедия дошташ, шторкош ҳам аст бардаро. Наворотош хушроқ аст. Нархи бардаро 200,000 сом фироста додам, барои шумо нархи нигоҳ кунед чанд барозӣ кардем. Срочни бардарои ман 180,000 без савдо фироста. Винколи карем инҷа мешавад. Пробегаша ҳозир мебинем бардарои ман. Пробегаш 216,000 километр шудагааст. Мебелни рул, мултирул бардаро, ошибка надорад, кондитсионерош беҳтарин аст, нақшро кор мекунад. Абагри сидени, вентилятсия сидени, тарбедоша мед, салоношам хушроқ аст. Марҳамат кунед, срочни бардаро, гибрид расход 5-6 литре намешин. Чикел аст бардарои ман, марҳамат кунед, варианти беҳтарин фикротон расед, лайк фаромӯш накунед, ба канали мо обула шавед. Боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Авто Дубай ТЖ.